ин воқеан бензин аст ки ҳамин чанд лаҳза пеш модари ҳусейн абдусамадов гумонбари ҳамла ба сайёҳони хориҷӣ дар Данғара Гулчера Шодмонова бо нишони эътироз ба сару рӯяш рехт ва хост худашро дар назди дафтари созмони амният ва ҳамкорӣ дар Аврупо дар Тоҷикистон оташ занад. Гулчера Шодмонова мегӯяд ки аз ҳузури раиси ҳизби дар Тоҷикистон мамнӯи Наҳзати Ислом Муҳиддин Кабирӣ дар нишасти ҳуқуқи башар дар Варшава розӣ нест. Ӯ мегӯяд ки маҳз Муҳиддин Кабирӣ боис шудааст ки писараш ба туристони хориҷӣ ҳамла кунад ва имрӯз пушти панҷара равад. иттиҳоме ки раҳбарияти ҳизби Наҳзати Исломӣ рад мекунанд. дар қатори Гулчера Шодмонова даҳҳо нафар занону ҷавонон бо нишони эътироз дар ин ҷо ҳузур доштанд ки пулис онҳоро пароканда кард. чанд нафаре аз онҳо ҳам боздошт шудаву ба пулис бурда шуданд. ин бори чандум аст ки ин гурӯҳи тарафдори ҳукумат дар назди идораи созмони амнияту ҳамкории Аврупо дар душанбе намоишҳои эътирозӣ барпо мекунанд.